дар бинои шуъбаи ҳифзи иҷтимоии аҳолии вилояти Суғд семинари омӯзишӣ барои нозир коргузори ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ташкил ва баргузор гардид. Гуфта шуд, ки семинари мазкур дар доираи амалишавии қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 августи соли 2024 дар бораи тартиби таъин намудани кӯмакпулии унвонии иҷтимоӣ, муайян намудани андозаи он ва шаҳрвандон оилаҳои камбизоат дар ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. کارمندای ناظر کارگزار وابسته به سیاست صحیح حفظ اجتماعی برای پیشرفت شخصانی که در حالت دشواری قرار دارند برای آنها با وارد نمودن پرونده شخصی آنها به عنوان شخصهای کمبزاعت، یعنی که مثلا کاربری می نمایند و معلومات های مشخص اوید به رسمیت و برنامه یگانه وارد نمودن این شخصیت ها، کاربری آنها در این سمت باید که در سطحی ضروری باید که اجرا گردد. семинари омӯзишӣ давоми 4 рӯз баргузор гардида беш аз 45 нафар нозир коргузори ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ба он фаро гирифта шуданд. масъулини агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ, тавсияҳои методӣ оид ба кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ, ҳамчунин дигар паҳлӯҳои тартиби таъин ва пардохти кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ маълумот доданд. мақсад таъмини шаффофияти оилаҳои дар асл камбизоат, таъин шудани кӯмакпулӣ ба онҳо, гирифтани ана ҳамин маблағ ва он маблағҳое ки бевосита ба оилаҳои камбизоат боз кӯмакҳои иловагии дигаре ки ба категорияи муайян пешбинӣ шудааст, ана ҳаминро дар раванди қабул ба қайдгирии ариза нозир коргузорон тавонанд ки якҷоя бо комиссияи маҳал, албатта вазифаҳо уҳдадориҳои комиссияҳои маҳаллӣ низ ниҳоят як нақши арзандае дорад, чунки нозир коргузорон ки дар мавриди ба қайдгирии ариза уҳдадор вазифадор ҳастанд ва вазифаҳои комиссия низ аз он иборат аст ки баъзе хонавода бояд таҳлил карда шавад, натиҷагирӣ карда шавад, баҳогузорӣ карда шавад ва баъдан ин ҳуҷҷатҳо ба қайд гирифта шаванд ва дар сатҳи ноҳия ва дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ин маълумотҳо дуруст дақиқ пешниҳод гарданд. ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб рафта, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои баланд бароштани сатҳи зиндагии шаҳрвандон тамоми тадбирҳои заруриро меандешад. ташкили семинари омӯзишӣ имкон медиҳад, ки дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат шаффофияти таъини кӯмакпулии унвонии иҷтимоӣ таъмин карда шавад. барои таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рақами 488 аз 30 августи соли 2024 дар ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти шаҳру ноҳияҳои вилоят кормандони иҷтимоӣ, яъне нозир коргузорон ба кор қабул карда шуданд ва имрӯз хеле ки шумо огоҳ ҳастед, семинари дурӯза дар Дубаст санаҳои 8 ва 9 июл ва ҳамчунин санаҳои 10 ва 11 дар Дубаст семинарҳои омӯзишӣ барои нозир коргузорони ҷамоатҳо баргузор гардида, дар он зиёда аз 46 нафар кормандони иҷтимоӣ, яъне нозир коргузорон ба машғулиятҳо фаро гирифта шуда ва онҳо соҳиби сертификат гардиданд. дар анҷоми кори семинари омӯзишӣ ба ҳамаи шунавандагон сертификат супурда шуд. ба иттилои масъулини агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузории чунин семинари омӯзишӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба нақша гирифта шудааст. гузориши Субиддини Шаҳобиддин, Саидулло Бахтиёрзода, Шоира Мубинзода барои барномаи иттилоотии ахбор.